дар бораи ҷавони ливиягие ки мехост ба ҳаҷ рава, аммо аз сабаби паспортни контрол вақташ намераса, успед намекунад дар самолёташ, самолёт бе ӯ мепарра ва аллоҳза стайд мекунад ӯ самолёта ки дубора баргашта биёяд ба пеши причём 2 бор. биёед қиссаша гӯш мекунем то охир, баъд фикрумона дар комментария менависем. инак ҷавонмарди ливиягӣ ба фурудгоҳи Сабаҳ омад ба нияти анҷом додани ҳаҷ, аммо ҳангоми тафтиши ҳуҷҷатҳои ӯ боздошта шуд. Ӯ натавонист ба ҳавопаймои худ бирасад, яъне ки ӯ успед накард, вақт бисёре баъд гирифтанд. ҳавопаймои ӯ бошад, албатта ки ӯро интизор нашуд ва бе ӯ парвоз кард. баъди парвоз ҳавопаймо мушкилоти техникӣ пайдо кард, яъне дар ҳаво чӣ гап пеш шид. Капитан ба хулосае омад ки бояд ба фурудгоҳ баргарданд барои муоинаи техникӣ. ҷавон ки то ҳол дар фурудгоҳи интизор буд, боз кӯшиш кард ки як бори дигар савори ҳамон ҳавопаймо шавад, вале сардори ҳавопаймо яъне капитан ба ӯ иҷозат надод. ту дер кардӣ намешавад гуфт, яъне иҷозат надод ки вориди самолёт шавад. аммо ин мард бо итминони қавӣ, бо ҳамин дили пур гуфт ки ман ба ҳаҷ меравам дар ин самолёт, шумо бихоҳед ина ё нахоҳед. аммо ҳавопаймо боз ҳам бе ӯ парвоз кард. ва огадат кунед ки чӣ гап шуд. бале, бори дуввум ҳам боз ма мушкилӣ дучор шуданд ва ин дафъа ҳавопаймо дубора баргашт ба аэропорт ва ин дафъа сардори ҳавопаймо яъне капитан гуфт ки бе ӯ парвоз намекунад. ҷавонро вориди ҳавопаймо кард. онҳо ба саломатӣ рафтанд дар Арабистони Саудӣ расиданд. яъне ки вақте ки худованд хост, ҳар мӯъҷизае ки бихоҳад мешавад. ин ҳикоя ба мо як бор дигар хотиррасон мекунад ки агар худо хоҳад мӯъҷиза рух медиҳад, ҳатто агар тамоми дарҳо баста бошад, ҳатто агар тамоми дунё против мо бошад, имони самимӣ ва таваккал ба Аллоҳ анрохи монеҳоро метавонад ки гузарад. дар ин бора шумо чӣ фикр доред? Ин тасодуфан буд ё ки мӯъҷиза? дар комментария фикротонро нависед. не ки подписатсия карданро фаромӯш накунед.